дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. соли ҷорӣ дар тоҷикистон намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби душанбе баргузор мегардад. дар шаҳри душанбе давоми чанд рӯзи охир норасоии гази моеъ эҳсос мешавад. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи ҷаҳонӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ шуданд. баргузории нишасти матбуотӣ. моҳи октябри соли равон дар мамлакат намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби душанбе баргузор мегардад. имсол барои пуршукӯҳ ва дар сатҳи баланд баргузор намудани намоиши мазкур дар муқоиса ба соли қаблӣ маблағи зиёдтар ҷудо гардида, вазорат талош дорад ки шумораи иштирокдорон алалхусус аз давлатҳои хориҷиро зиёд намояд. қайд гардид ки тавассути корхонаи воҳиди давлатии таъминот ва савдои китоб бо мақсади мукаммал гардонидани фонди китобхонаҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 14 000 нусха китобро ба тариқи ройгон ба китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ дастрас гардонида шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар шаҳри душанбе давоми чанд рӯзи охир норасоии гази моеъ эҳсос мешавад. ҳанӯз оғози ҳафтаи гузашта 1 литр газ бо нархи 58 сомонӣ фурӯхта мешуд, аммо таи 2 рӯзи охир ёфтани он қариб ки имкон надорад ва ё бо нархи 7 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории душанбе вазъро бо гарон шудани гази моеъ дар ҷумҳурии Қазоқистон таъминкунандаи асосии гази Тоҷикистон рабт медиҳанд. қаблан вазорати энергетикии ҷумҳурии Қазоқистон дар бораи танзими нархҳои гази моеъ аз 1 июли соли ҷорӣ хабар дода буд. сокинони вилояти Суғд низ аз болоравии якбораи нархи гази моеъ хабар дода гуфтанд, ҳоло 1 литр газро 6 сомонию 20 дирам дарёфт мекунанд. ҳафтаи пеш бошад нархи газ дар шаҳри Хуҷанд 5 сомонию 40, 5 сомонию 50 дирам буд. хабар медиҳад Азия плюс. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фанни математика ИМО 2024 сазовори 2 медали биринҷӣ ва 3 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. олимпиадаи мазкур дар шаҳри Бати шоҳигарии Британияи Кабир баргузор гардид. дар он довталабон аз 110 давлати дунё иштирок намуда ҷумҳурии Тоҷикистонро 6 нафар хонанда муаррифӣ кард. даврҳои интихобии олимпиадаи ҷаҳонии ИМО 2024 моҳи май баргузор гардид ки дар он зиёда аз 46 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат иштирок намуданд. аз байни иштирокчиён 6 нафар хонанда барои иштирок дар даври ниҳоии олимпиада роҳхат гирифтанд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 15 сентябри соли 2011 ва ҷадвали мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз рӯи натиҷаҳои ҷанббаси нимсолаи якуми соли 2024 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. дар нишасти матбуотӣ намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сардори раёсати агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода, хабарнигорони нашрияҳои шаҳрию вилоятӣ, ширкати Садо ва Симо, инчунин дигар рӯзноманигорон, муовини якуми раиси шаҳр, мудирони шӯъбаю бахшҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони як қатор корхонаи муассисаҳо иштирок доштанд. роҳбарияти шаҳр ва масъулини марбута ба саволу дархост ва пешниҳодҳои хабарнигорон оид ба бунёди роҳи оҳани Самарқанд Панҷакент, танзими савдои сарироҳӣ ва зарурати бунёди бозори нав, рафти татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, пардохти андозҳо, идомаи бунёди хатти канали Халифа Ҳасан, истифодаи босамари пойгоҳҳои обкашӣ, сари вақт бардоштани партовҳо, анҷом додани сохтмони нотамоми биноҳои истиқоматӣ, пешгирии фавти модару кӯдак, бунёди муассисаҳои таълимӣ ва дигар масъалаҳо бо далелу арқом ҷавобҳои қаноатбахш доданд. таъкид гардид ки масъалаҳои матраҳ намудаи хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ аз ҷониби ниҳодҳои марбута мавриди омӯзиш ва ҳаллу фасл қарор дода мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.
дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ифтитоҳи корхонаи дигари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғайюргурӯҳ аз ҷониби сарвари давлат. пешвои миллат корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди нонпазро ба истифода доданд. барои медали тиллои олимпиада варзишгари тоҷик хона ва 300 000 сомонӣ мегирад. раиси вилояти суд раҷаббой аҳмадзода гурӯҳи мутахассисони чиниро ба ҳузур пазируфт. хатти оби нӯшокӣ шаҳраки суғдиён ва деҳаи косатарош барқарор карда шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар пойтахти мамлакат дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионӣ ғайюргурӯҳ марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғайюргурӯҳро ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ акбар асадулло бунёд шудааст мавриди баҳравардорӣ қарор доданд. марҳилаи дуюми корхона аз хатҳои иловагии истеҳсоли риштаҳои полипропиленӣ, духти матоъ, ламинатсия, суратофарӣ, буриши матоъ ва насби клапанҳои автоматӣ иборат буда имкон медиҳад ки 140 нафар ба кори доимӣ таъмин карданд. мувофиқи нақша дар ояндаи наздик шумораи коргарон ба 600 нафар расонида мешавад. ғайр аз халтаҳо барои семент ҳамчунин ширкати ғайюргурӯҳ тибқи фармоиш имкон дорад ки тавлиди халтаҳои полипропилени орд дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро ба роҳ монад. тамоми марҳилаҳои истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. сарвари давлат зимни бозид ба фаъолияти истеҳсоли корхона ва иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода ба онҳо ҷиҳати назорати сифат ва тавлиди маҳсулоти рақобатпазир дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамзамон роҳбари давлат ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли платаҳои чӯбӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ оғози расмӣ бахшида бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва платаҳои чӯбӣ аз хатҳои автоматӣ аз ҳамдигар мустақили платаҳои чӯбӣ SMT Line, рангуборкунӣ насбу васли фурӯзонакҳои диодии мурудшакл, прессофарии оҳан пластмасса барои фурӯзонакҳо ва ғайра иборат аст. сарвари давлат зимни суҳбат бо роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғайюргурӯҳ ҷиҳати истифодаи пурра аз иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони кишвар дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. хабар медиҳад Амид Ховар. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи исмоили сомонӣ корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпазро мавриди истифода қарор доданд. бояд гуфт ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди нонпаз аз солҳои 30-юми қарни гузашта фаъолият дошт ва бо пешрафти замону рушди ҷомеа тамоми дастгоҳу таҷҳизоти он корношоям гардида буд. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои созандаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар иншоот пурра навсозӣ гардида дар он тамоми инфрасохтор барои истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодӣ муҳайё гардидааст. иттилоъ дода шуд ки имрӯз дар корхонаи нонпаз беш аз 80 намуди маҳсулоти нонию қаннодӣ аз ҷумла нон, батон, багет, кулчаҳои қандин, торт, круасан, шириниҳои варақӣ ва амсоли инҳо истеҳсол карда мешавад ки бо таъмҳои хоса дар бозори истеъмолӣ харидорони худро пайдо кардааст. барои ба фурӯш баровардани маҳсулоти ниҳоӣ дар ҳудуди ноҳияи пойтахт ташкили 24 нуқтаи фурӯш дар назар дошта шудааст ва барои анҷоми хизматрасонӣ мошинҳои хизматӣ ҷалб хоҳанд шуд. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо ҳайати мунтахаби тоҷикистон дар бозиҳои 33-юми тобистонаи олимпӣ вохӯрданд. зимни вохӯрӣ бо варзишгарон раиси пойтахт изҳор намуданд ки бозиҳо дар Париж рӯйдоди деринтизоре мебошад ки дар саросари дунё ба он таваҷҷӯҳ зоҳир хоҳад шуд. дар ин мусобиқа ки беҳтаринҳо иштирок мекунанд варзишгарони беҳтарини мо низ мераванд. ба дӯши онҳо рисолати ба таври шоиста намояндагӣ кардани кишвари мо вогузор мегардад. иброз намуданд раиси шаҳри душанбе.
дар вохӯрӣ хабар дода шуд ки ба варзишгароне ки дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 медаль ба даст меоранд дар пойтахт хонаҳои 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ тақдим мешавад. аз ҷумла варзишгаре ки медали тилло ба даст меорад бо хонаи 3 ҳуҷрагӣ, дорандаи медали нуқра бо 2 ҳуҷрагӣ ва медали биринҷӣ бо 1 ҳуҷрагӣ қадрдонӣ мешавад. ғайр аз ин ба дорандагони медали тилло 300 000 сомонӣ, нуқра 250 000 сомонӣ ва биринҷӣ 200 000 сомонӣ мукофот пулӣ дода мешавад. зимни вохӯрӣ ҳамчунин қарор шуд ки дастаи Тоҷикистонро бо парчам дар Олимпиада ҷудокор Темур Раҳимов роҳнамоӣ мекунад. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ парчамро ба варзишгар супорида ба ҳайати даста комёбиҳо орзу карданд. бояд гуфт ки Тоҷикистонро дар бозиҳои Олимпии Париж 14 нафар дар 6 навъи варзиш намояндагӣ мекунанд. инҳо Нуралӣ Эмомалӣ, Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Комроншоҳи Устодбириён, Темур Раҳимов ва Ҷаҳонгир Маҷидов, боксчиён Давлат Болтаев, Мишгона Самадова ва Баҳодур Усмонов, дар нави гӯштини тарзи озод Виктор Расадин ва дар тайквандо Мунира Абдусаломова. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода гурӯҳи мутахассисони чиниро бо роҳбарии Чен Хэй, президенти Институти илмиву муҳандисӣ ва таҳқиқотии шаҳри Пекин ба ҳузур пазируфт. роҳбарияти вилоят нахуст меҳмононро ба вилоят хайрмақдам гуфта аз таҳкими робитаҳои дӯстонаи миёни ду кишвари дӯст Тоҷикистону Чин изҳори хушнудӣ намуд. дар мулоқоти ҷонибҳо масъалаи бунёди роҳи оҳани Спитамен Истиравшан ва Спитамен Истиқлол ба масофаи умумии 171 километр мавриди баррасӣ қарор дода шуд. изҳор гардид ки бунёди роҳи оҳан дар хатсайрҳои зикршуда барои иқтисоди Тоҷикистон муҳим буда дар сурати бунёду мавриди истифода қарор гирифтан роҳи оҳан ба рушди иқтисод мусоидат хоҳад кард. тарафҳо ба мувофиқа расиданд ки нахуст мутахассисону муҳандисон ва лоиҳакашон корҳои омӯзиширо гузаронанд ва сипас аз рӯи натиҷаҳои омӯзишу баррасиҳо барои бунёди роҳи оҳан тасмим гирифта хоҳад шуд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода бо директори генералии корпоратсияи хитои Чина Дейтинг дар Осиёи марказӣ Ван Хау мулоқот кард. иттилоъ дода шуд ки корпоратсияи Чина Дейтинг соли 2002 таъсис ёфта яке аз бузургтарин таъминкунандагони нерӯи барқ дар Чин аст. ширкат дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии Ӯзбекистон истеҳсоли батареяҳои офтобиро ба роҳ монда энергияи сабз истеҳсол менамояд. ширкат нақша дорад ки дар вилояти Суғд низ нерӯгоҳи офтобиро ташкил карда то 500 мегаватт нерӯи барқ истеҳсол намояд. раиси вилоят омодагии худро барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ дар соҳаи энергетика аз ҷумла истеҳсоли энергияи сабз изҳор дошт. мулоқоти ҷонибҳо бо баррасии нақшаи ҳамкорӣ ба анҷом расид. дар заминаи дастурҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен барои бартараф намудани оқибатҳои селе ки дирӯз ба роҳу киштзор, хонаҳои истиқоматӣ, хатҳои об дар ҷамоатҳои деҳотӣ Косатарож, Шинг, Лоиқширалӣ ва Вору хизорот овард тадбирҳои амалӣ меандешад. ҳоло дар ҳамаи минтақаҳои аз сел ва обхезӣ зиёндида бо супориши раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода сидодҳо таъсис дода шуда барои бартараф намудани паёмади офати табиӣ техникаи механизмҳои зарурӣ сафарбар карда шуданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат дар ноҳияи Сино ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷавоҳироти заргарии Зарафшонро ба истифода доданд. ифтитоҳи тарабхонаи Баҳор Фарел, ҳамкории Тоҷикистон ва барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид тақвият меёбад. бинои иловагии маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд сохта мешавад. рушди кишоварзӣ дар ҷамоати деҳоти Фароб, мулоқот бо сокинони Фароб, боздид аз дидбонгоҳи сарҳадӣ. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷавоҳироти зардгарии Зарафшонро ба истифода доданд.
иншооти нави истеҳсолӣ аз коргоҳҳои заргарӣ ва маркази фурӯши тилло иборат буда дар як сол иқтидор дорад то 1 тонна тиллоро коркард намояд. минбаъд намудҳои гуногуни ҷавоҳирот бо истифода аз технологияи муосир дар ҳамин ҷой истеҳсол ва пешниҳодӣ мизоҷон гардонида мешавад. бояд гуфт ки бо иҷрои саривақтӣ супориши роҳбарии давлат ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон дар ҳамкорӣ бо сармоягузарони чин сохта ба истифода дода шуд. корхона аз ҳуҷраҳои рехтагарӣ, буриш, занҷирбофӣ, қолабрезӣ, нақшбандӣ, бастубанд ва дигар коргоҳҳо иборат аст. пешрои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Ҳофизи Шерозии ноҳияи Синои пойтахт бинои тарабхонаи Баҳор Фарелиро мавриди истифода қарор доданд. иншооти муосир аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баҳор Саймуҳриддин Сайфов бунёд шудааст. бинои тарабхонаи Баҳор Фарел аз таххона ва 3 ошона иборат буда дорои 3 толори калон, ҳуҷраҳои алоҳидаи оилавӣ, нуқтаи фурӯши моҳӣ ва дигар иншооти ёрирасонӣ бошад. дар тарабхона имкон аст ки дар як вақт ба зиёда аз 500 нафар хизмат расонида шавад. хӯрокҳо аз моҳӣ дар ин тарабхона аз тарафи ошпазони моҳир омода мегардад. инчунин дигар навъи хӯрокҳои милливу аврупоӣ бо таъму лаззати хос тайёр ва пешниҳоди мизоҷон мегардад ва ба таъкиди масъулон танҳо аз моҳӣ наздики 20 навъ хӯрок ва дар умум 100 навъ ғизо ва хӯришҳо омода карда мешавад. дар нуқтаи фурӯши тарабхона моҳии зинда, дудпаз, тухми моҳӣ, гӯшти паррандаи истеҳсоли худӣ ва чорво ба фурӯш бароварда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, феълан иқтидори истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баҳор дар як сол 200 тонна гул моҳӣ буда дар 2 соли оянда дар асоси дастури ҳидоятҳои сарвари давлат ин нишон дод то ба 1000 тонна расонида хоҳад шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми роҳбарият ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳорро дар самти рушди соҳаи моҳипарварӣ, сайёҳӣ ва таъсиси ҷойҳои навъи кори намуна арзёбӣ карда ба масъулон барои дастгирии ҳамаҷониба ва ин гуна ташаббусҳои созанда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. масъалаи тақвият бахшидани ҳамкорӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид зимни мулоқоти муовини якуми сарвазири мамлакат Ҳоким Холиқзода бо маъмури барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид Ахим Штайнер баррасӣ шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. зимни мулоқот доир ба мавзӯъҳои муҳими ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла обу энергетика, ҳифзи пиряхҳо, ҳадафу вазифаҳои стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва иҷрои афзалиятҳои калидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таъмини рушди устувории иқтисодӣ ва иҷтимоӣ мубодилаи афкор анҷом дода шуд. ҷонибҳо тақвияти ҳамкорӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳидро дар ҳама самтҳо бахусус дар доираи барномаи кишварӣ барои солҳои 2023-2027 дар бахшҳои рушди устувори иқтисодӣ, иқтисоди сабз, мавзӯи обу иқлим, инчунин дар чорчӯби раванди оби Душанбе зарор донистанд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои иловагии маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд бунёд ва ба истифода дода мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба сохтмони бинои иловагӣ санги асос гузошта дар суҳбат бо кормандони соҳаи тиб изҳор дошт ки бинои нав барои 120 кат бо тамоми шароит ба истифода дода хоҳад шуд. фароҳамсозии шароити мусоид барои табибон имкон медиҳад ки қабулу ташхис ва табобати беморонро дар сатҳи баланд ба роҳ монда дар таъмини солимии ҷомеа пеш аз пеш саҳмгузорӣ намоянд. иншооти мазкур аз 6 ошона иборат хоҳад шуд. он бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сохта шуда, роҳбарияти вилоят ба сохтмончиён ҷиҳати бо сифати баланд ба охир расондани корҳо тавсеҳа дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳотӣ Фароб дида намуда нахуст бо кору бори кишоварзон шинос шуд. соли равон хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва кооперативҳои истеҳсолӣ тиҷоратӣ ба майдони беш аз 90 гектар картошка шиноиданд ва ҳоло парвариши он хуб ба роҳ монда шудааст. зимнан иқлими Фароб ба парвариши ин зироат мусоид аст ва деҳқонон аз он ҳосили хуб мегиранд. ба ҳамин хотир саҳмдорони кооперативи истеҳсоли тиҷоратӣ Ғелониён ба истеҳсоли тухмии картошка
машғул ҳастанд. дар Фароб боғдорӣ ҳам рушд кардааст ва майдони он беш аз 140 гектарро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар кооперативи истеҳсоли тиҷоратии ғелониён дар қитъаи алоҳида беш аз 40 навъи дарахтони мева ва ангурро ки аз дигар минтақаҳои мамлакат ва хориҷи кишвар оварданд парвариш мекунанд ва аз он ҳосили хуб ҳам мегиранд. дар қисмати заминҳои лалмӣ ки беш аз 1700 гектарро ташкил медиҳад чун анъана кишоварзон гандуму ҷав, нахӯд ва юнучқаи лалмӣ парвариш менамоянд ва он манбаи хӯроки чорво низ аст. ҳоло кишоварзони деҳаи Фароб ба парвариши картошка, гандуму нахӯд ва дигар зироат нигоҳубини боғҳои мева ва ҷамъоварии хӯроки чорво ки имсол хуб рӯйдааст машғуланд ва бо рӯёндани ҳосили фаровон ба беҳдошти сатҳи рӯзгорашон замина мегузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз ҷамоати деҳоти Фароб бо сокинони деҳа мулоқот анҷом дод. дар суҳбат таваҷҷӯҳи фаъолон ва сокинони деҳа ба муҳтавои қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар таҳрири нав қабул шуданд, муҷозоте ки барои нақси ин қонунҳо муқаррар шудааст, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани деҳа, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар пешбинӣ шуданд, ба таҳсил ба коллеҷу донишгоҳҳо ҷалб намудани духтарон, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. зимни мулоқот ба саволу дархост ва пешниҳодҳои сокинони деҳа посух дода, масъулон барои баррасӣ ва ҳалли қонунии онҳо муваззаф карда шуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Фароб бо афсарону сарбозони дидбонгоҳи сарҳадӣ ки инҷо воқеъ аст мулоқот кард. дар суҳбат ба онҳо сиёсати сулҳҷӯёнаи ҳукумати кишвар шарҳ дода даъват карда шуд ки барои ҳифзи марзу буми ватан содиқона хизмат карда оинномаҳои ҳарбиро қатъиян риоя намоянд. ба сарҳадбонон дар дидбонгоҳ барои хидмати шоиста ҳамаи шароити зарурӣ муҳайё карда, аз ҷумла ба миқдори зарурӣ маводи хӯрока низ захира шудааст. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамкории иттиҳоди Аврупо бо ҷумҳурии Тоҷикистон густариш меёбад. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи байналмилалии STEM соҳиби 5 ҷойи сеюм гардиданд. боздид аз мавзеъҳои аз сел зиёндидаи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. обёрии беш аз 200 гектар замин. мулоқот бо фаъолони ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. иттиҳоди Аврупо барои ҷудо намудани қарзҳои бебозгашт ва имтиёзнок омодаи ҳамкорӣ бо ҷониби Тоҷикистон мебошад. ин матлаб зимни баргузории ҷаласаи 11-уми Кумитаи ҳамкорӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттиҳоди Аврупо баён шуд. зимни баргузории ҷаласа доир ба масъалаи ҷалби бештари маблағҳои грантию қарзҳои имтиёзноки иттиҳоди Аврупо ба соҳаҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ, таҳкими ҳамкорӣ дар самтҳои тиҷорату иқтисод, саноату сармоягузорӣ, тандурустӣ, маориф, энергетика, рушди деҳот, дастгирии буҷет, амнияти сарҳадӣ, иқтисоди сабз, рақамикунонӣ, таъсиси технопаркҳо ва технологияҳои рақамӣ, иштирок дар маблағгузории сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ҳамкорӣ оид ба масъалаҳои минтақавӣ, ҳамчунин мусоидат ба тиҷорат ва татбиқи системаи тиҷорати электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамчунин намояндаи Тоҷикистон аз ҷониби иттиҳоди Аврупо дархост ба амал овард ки ба соҳаҳои афзалиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла энергияи сабз, ба хусус сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёт ва логистика, рақамикунонӣ ва таҳкими сарҳадот маблағгузориро зиёд намояд. инчунин вобаста ба манфиатҳои бузурги иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологии нерӯгоҳи барқии обии Роғун барои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон ва минтақа маълумоти муфассал пешниҳод шуда, аз иттиҳоди Аврупо даъват карда шуд ки барои сохтмони ин иншооти бузург маблағ ҷудо намояд. ҷонибҳо омодагии худро ҷиҳати густариши ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва татбиқи масъалаҳои номбаршуда изҳор намуданд. хабар медиҳад Амид Ховар.
хонандагони тоҷик дар 4-умин олимпиадаи байналмилалии STEM ки аз 10 то санаи 16 июл дар шаҳри Гаагаи шоҳигарии Нидерланд баргузор гардид, соҳиби 5 ҷойи сею, яъне 3 ҷой аз фанни математика ва 2 ҷой аз фанни табиатшиносӣ гардиданд, хабар медиҳад Амид Ховар. Олимпиада аз фанҳои табиатшиносӣ, математика ва технологияи иттилоотӣ баргузор гардида, дар он дастаи мунтахаби Тоҷикистонро 8 нафар хонанда аз муассисаи таълимии хусусии Абдураҳмони Ҷомӣ муаррифӣ намуданд. бояд гуфт ки дар даври ниҳоии ин олимпиада зиёда аз 700 нафар иштирокчӣ аз 30 давлати дунё ба ниҳам рақобат карданд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои бартараф намудани оқибати боришоти пуршиддат ва селҳои моҳи июл тадбирҳои амалӣ меандешад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Лоиқшералӣ аз сои селиравии Мазор ки бар асари сел аз сангу шахал пур шудааст, заминҳои кишт ва боғҳои ду тарафи он ки зери лою гил монданд дида намуда, бо сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ ва боғчаи ҷамоати деҳоти Шинк суҳбат намуда аз деҳаҳои Мазор ва Баҳор ки аз сел зиёд диданд боздид кард. дар суҳбат бо сокинон таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои бартараф намудани оқибати офати табиӣ, тоза намудани сойҳои селирав тадбирҳои амалӣ меандешад. бо супориши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, инчунин бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, дастгирии соҳибкорон ва сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ, кашидани хатти оби полезӣ аз мавзеи Дупула то канори деҳа идома дорад. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд ки дар пойгоҳи обкашии Дупула бо ин мақсад насоси замонавӣ насб шуда, ҳоло қубурҳо насб карда мешаванд. бо анҷоми ин корҳо ҳолати беш аз 200 гектар заминҳои кишт ва боғу тогзори хоҷагиҳои деҳқонии канори деҳа ки ба сабаби норасои об амалан аз гардиши кишоварзӣ берун шуданд, бо оби полезӣ таъмин карда мешавад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолон ва сокинони ин ҷамоат мулоқот намуд. зимни шунидани гузориши раиси ҷамоати деҳот дар бораи вазъи корҳо гуфта шуд ки мақомоти маҳаллӣ ба ташаббусҳои сокинон ва соҳибкорон ҷиҳати мунфарш намудани роҳи деҳаи Варзиканда, идомаи сохтмони Кӯдакистон дар деҳаи Навобод ва дигар ободкориҳо баҳои баланд медиҳад. инчунин таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳамкорӣ бо фаъолон барои бартараф намудани оқибати сел ки ба деҳаи Мазор, хатти оби нӯшокӣ деҳаи Баҳор, заминҳои кишт ва боғҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ хисорот ворид кардааст, барқарор намудани манзилҳои истиқоматӣ зиёндида ва роҳҳои ҳудуди ин деҳаҳо, тоза намудани сои селирави Мазор тадбирҳои амалӣ меандешад. дар мулоқот ба саволу дархости иштирокчиён посух гуфта, ҳамчунин таваҷҷӯҳи онҳо ба риояи муқаррароти қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани маҳалли зист, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуданд, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.